ва спонсори видеои имрӯза ширкати букмекери 1xbet. нафароне ки бозӣ мекунанд ё ин ки сар кардаянд, марҳамат. 1xbet коэффициенти баланд ва пардохти зуд. ссылкаи сайт дар таги видео. کی؟ بابی پینزای рекордш 999 бросокай. Ҳамун рекорда зада 1000 каданияй. Як ҷоя 300 бросок даи ҳичияй. Вода даҳани? Ҳар як страйк шуда якта футболкаи нав мепуша. 1000 та бросок да 1000 та футболкаи нав? Bobby Pins! Woo! Паата сағираш девонай бадай. Роз гуфти неки. О, намихе Бобби? Бобби! Ай Хамадазури! Ай Хамадазури! Давай бобоя тай дига! Ай Хамадазури! Ай Хамадазури! Сартахамку! Ахау! Ха-ха-ха! Мадайсите? Не! Мара парондактиране! хонумон ва ҷанобон, дар назди чашми шумо таърих шуда истодааст рекорди нав 1000 бросоки Бобби Пинз. Бобби! Бобби номер 1! Бобби! Бобби! Бобби ҳеҷ гап не. نه 199 Бобби! Бобби номер 1! Бобби! Бобби! Бобби ҳеҷ гап не. بعد از 50 سال ба мо гуфтанд ки ин мусобиқа соли оянда мешавад. ба ҳар ҳол ситораи нави боулинг дуэйн лейнз мехоҳад рекорди Бобби Пинзро зада рекорди худро монад. Бобби Пинз рекордсмени 50-солаи охир. Рекордаш 999 бросок буда дар ҷои аввал меистад. дар вақти охирон бозиаш рекорди нав монда натавонист. мегӯянд охирон бросокро партофта натавонист ва боз мегӯянд ки аз ҳамон замон Бобби футболкаашро ҳалиш накардааст. ман намефаҳмам чӣ хел 99 та партою 1000-умша натони. тамошобино гуфтанд ки як кашид. чӣ хел шид? як кашид. Бобби
Агар ҳози тамошо кардиста бошӣ, футболката оста каш ва тай кашта тоза кӣ. бобби боулинга фаромӯш кӣ, равло то спорт бозӣ кӣ, бурд менамоӣ. раҳмат ки бачаҳо то охириш тамошо кардин. Лайк ва подпискаро фаромӯш намекунем. ҳаракат кардем тез видеои нав партом. Ва дар охир як канали нав тавсия карданем барои ҳамаи шумо. Канали я бародармо любойчи тиҷи. Дар ин канал бародармо ҳар хел видеоҳо обуна мекунад, масалан мусиқӣ ва минусовка барои реп. Айномуз фаҳмидем ки любойчи тиҷи дар ин канал любойчи меёвен ва фикр мекунем ки бисёр шумода интересни мешавад. Канали ҷавонай, биё бачаҳо дастгирӣ мекунем дар саршавии корош. Ҳама ссилкаҳо дар поёни видео. Бошен саломат мардуми тоҷик.